Раҳим Продакшн. Сайёраҷон, лабай. Ҳами як гапа гуфтанем та. Бугу? Кмада мисол ҳам дӯстӣ, ҳам дугонаи ҷонӣ барои ҳамоқа фаҳмонданам дар кораи шумода. Дафш ҳами либосота напӯш, намезеба та, духтарӣ намезеба ин пӯшоки. Чиба? Ба худо ҳами қишлоқда мерем, кӯчада мегардем, ҳама мара мега ки и шутай кавалертай мега, мара механданд. Охи Зараҷон, агар ман ҳамин либоси ҳамихелира напӯшум ку, худ ман нороҳат ҳис мекунам. Чӣ хеле ки шумо ҳамиёра мепӯшед ку, ман ҳамин ранги шумо охи. Не охи Сайёраҷон, ҳамин пӯшоки тоҷикӣ буд дига ҳай охи. Охи мефаҳмам. Хай биё бирем пӯшоки тоҷикит кунам. Қарит кард? Не, қарм накарда, чӣ ба? Хай шаҳрда медонам мепӯшанд, қишлоқда э ҷои хеле либосо нест ҳай охи. Хай мефаҳмидам, фаҳмидам, медонам, медонам. Гап та гап зан, чӣ гуфтай сабдӣ? Сайёраҷон, ҳамин я бачакати гап мезанам, охирӣ дорам. Баъд ями 2-3 рӯз пас. Баъд хай нарафтам, намедонам чӣ хеле гап мезанам. Ба ма рафтам, чӣ гап занам? Чӣ хеле чӣ гап занӣ? Хай бо шумо шаҳрда духтаракҳои цеце чӣ хеле хай ишқу ишқира дида омадагӣ, я чӣ ним чира медонед. Мо хай нагаштем духтаракҳои қишлоқ. Баён қа ягом чи советам те, ма рафтам я гула ягом чи подарка биёра, ба ма чӣ мегум охи? Хай Зараҷон, агар гултон овар, медонӣ чӣ мегиш? Мегӯй ки Асалҷон, шумо худтон гуле, чӣ дар кор гул? Не? Хеле меган? Ҳо, Зараҷон. Хай биё бинем ага не? Оши тупа тайёр шидай. Абета кунем, баъд бодал шида. Биё бирем ки ман гушнам. Эй, эй хуши, эй хушмурод. Чӣ кори кардагин? Ошиқӣ, ошиқӣ, хайнадили духтара ёфтӣ. Ина мулоқотгоҳ свидания файрод кардӣ. Дар гирдат задӣ свидания, ино духтаоли омад. Пул дар кисат нест, надорӣ пул. Гул бурдан дар кор, чӣ бурдан дар кор духтада. Ана пул надорӣ, гул 30-40 сум шида. Ай ба дасти хули рафтам. Хонара тагу боло кардам, им я портфели ёфтам. Е духтар чо мекунад дар қишлоқ, дар овуло? Чӣ кор кунам? Неки анами варианти хуб. Ёфтам. Мурғҷон, илтимос, останапрон, ма тара дами. Падарат, падаринга, падаринга, хап, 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 останапрон, останапрон. Бо ҳамсоя. Там, там, бигӣ. Бирам ки бо ҳамсоя дарак манам ё шарманда. Э, бар вақти баъд омадам, чун и бачаи гуфтагӣ наёмад ку. Хонашон раи дурдай мумкин. Ай киҷо омадаиста бошад? Ассалому алайкум. Атай хола нағзин, хубе. Мебахшед, камтара дер кардам. Якде чӣ гуфтам, аки дасти холӣ наём, якум свидания, як чизактон гирифтам. Ана бароям дер кардам. Нағзин. Соягия кахе ҳаво салқине чина. Бишне иҷада, бишне. Дар духтари хола ҷонуме. Дига чӣ хел? Нағз. Шумо чӣ хелен, созед? Не, шашигири худо. Хай медонӣ ку ман серкор, қафои кор бори зиндагӣ. Бачаи деҳқон, ман дар хона шита наметонам. Мегум ягон касая ҳамсоя ҳамсоя набинам бо. Э, ба я амена те е гудакои ҳамсоя. Ҳамаш даст хидм да лаҷон шуд даст хидм я ҳай мегум гӯшонаво мекашм онҷа тамом. Хона шумо дура қадр карден. Не, дура наздики даю. Ака гуфтам ки яда туфак гирифтам. И бача ҳамсия. Зе ту вай муш тадама бигӣ? Ай, ма дарам куча вес дорум, ай любой гуда гап ма мегира. Медонӣ да тавозун ки инам дар любой ра инам гудакои мишка мефурӯшам ку муш қати мезанам мерам бин гуфтам наметавонам. Ана ҳозир ма ҷони ширин таем сояк як мефорад бира жарковш мехӯрӣ мехӯрӣ чӣ коре мекунӣ бикӯ кори худат. Чира? Ана ин туҳфаи ма. Охи ҷон? Маъқул нашӣ? Не маъқул ҷону. Охи шумо худтон мурғен. Мурғ чӣ лозим? Чӣ? Ассалому алайкум духтари хола. Нағзи хуби шинохтӣ. И ту ҳоло мизо нахаридӣ. Шӯхӣ мекунам, зиқ наша, шӯхӣ мекунам. Гӯш кун. Ай икун, ай шӯхӣ берун. Мара хона да пурсидан ки мақсад зан намегирӣ. Зан кофтесам. Шу кадай нестӣ? Хай шумо зан гиред. Мошин дорӣ хай? Мошин? Не, намехи як хар дорум. Э? Хона? Бача, ай чӣ кама ина мошин? Хона дорӣ? Хона? Ҳама хонаи падар модар як хона надорум оли. Хай гову молу ҳама чӣ дорем? Не, не, ҳами чизе дорум ай падар ман ҳами бори бисётум да як хар дорум. Ҳами бигири ман қатъи ҳами харам бигин, ҳами як харак дорум, нозанин нигоҳ. Дидӣ ӯ дафъа қатъи буд на бо калонак чида ёл бироварда ина. Ина ди. Ҳар иш беоли, ҳар ҳафта мӯи сархарако меояд, ина мӯи сарша мефурӯшум. Коса мехарам, лаган мехарам. Айди. Зиндагӣ теҷа маъқул шида механдӣ, а? Э, хай чӣ, хай ҳов не та бугӯ иш. Хай ҳеҷ надорӣ ки ҷо зан гирӣ агар. Э, э, агар ма боғро хонаву дар мошин медоштум ку, ҳеҷ вақт ҳаргиз туи бевизорам намегирифтум. Чӣ? Бачо. Афшо чӣ бача? Духтара бача қар намекунӣ ту? Э, я шӯхит кардам, тоба дарам қар мекунам. Э, бачама, туй дорам, шу мекунам. Э, не. Не, бешӯхӣ ки туй дорам. Муборак шав. Ҳафтаи дигар шу мекунам. Туй биё. Мара нигоҳ кун. Ҳамин либосот кати ё арӯсӣ мепӯшам? Чӣ арӯсӣ мепӯшам? Овардан тавхӣ? О, фасон. Дар куҷо шу кардастӣ? Дар Дашанбе. Чӣ? Дашанбе да. Дафша кати шу кунӣ. Дашанбе не, душанбе. Сешанбе? Душанбе. Хай шумо душанбе мегӯед, мо Дашанбе. Хай Дашанбе бошад, дар ҳамин қишлоқ шу мекардӣ. Хай худаш маро маъқул карда. Лекин биё та обязательно дугончик. Свидетели ма охи чӣ? Чӣ хел? Охи ма беғазай, ту дигар ягон дугона надорам, ҳамаш ҷура. Ҳамаш бачаоя гу? Ҳо, ҳамаш бача. Майла. Хай дугонҷон, ма бирам ҳам кор Майла, дорам, хая? қафои курам. Маям кор дорум, бирам. Э, бачо. Э, ай ҳами гапот намондӣ. Биё, биё, бизанем бачаҳо, бизан. Э, Хошҷон, молодец, молодец. Ахир гирифтан та. Худо шуморо насиб кунад, Худо акморам хушбахт кунаву шуморам ҳам хел ранги мо хурсандия насиб кунад. Омин, омин. Ҷура хай ягон камбудӣ буд, ягон вай буд, хай даи даводави туй, бахшиши зиёд, ака Раимҷон, бачаҳо хуш омада як бор дига, ягон камбудӣ бошад, даи даводаву туй тавтоз, мебахшед. Хилош мешавад, хилош проблема нест, Қурбонҷон. Худо морам ака хушбахт карда, иншоаллоҳ ана мо соҳиби ясам ду сар шиш, сари шумоам ду та шава. Насиба. Ахир гирифтан аст, Қурбонҷон. Хай ки бидай одаме ки маро бигира. Хай ки майла пеша рафтан як чиза гум, хай ки мо дӯстем, бародарем. Гапи бара тамоман хато накун. Ҳамин дигарам ягон вуҷуд. Сидан я. Не, аки сидан, не ҷои хатогиам надора ҷура. Аки медонӣ ки хонаи мо хеле вайда сахтан. Мо дидана хеле гап нест. Мақсад ҳамиҳо. Баъд ман медонӣ чӣ? Ана аруса дар сараш ҳамон хатара мемеша, бо ягон чӣ партоем. Паранҷие ки пеша маҳкам рӯшан мардум набинанд. Ман дилам бадраш ки баъд мухи. Ҳоли рост шагу ман надидам аруса. Ҳамин модар ва гуфтум очаҷон ту бимаъқулай, ман да маъқул. Тамом. Хай тамом, агар е вақта намегирем, бара кору бора би. Ҳазор раҳмат. Бо баҳ наша. Шер. Э моро дӯстом шере, моам шере. Сиёсата саф мегир. Ҳамин қошо маълума ки шер мухи. Ха шерка. Рафтем. Хуш омаде, э ҷуро, хуш омаде, хуш омаде. Асалҷон. Асалаки ма гиҷуши. Салом. Э бача, э ай бе, э бурои раисали шарманда, ин тоқиша биё. Изона мекаши тоқи аруса мегири. Шарманда, ай бай, ман гӯш кун. Э хитайта левин каде буда пеш ман, кепкара мо буро ай кунам. Шарманда меҳмони гуфта изона мекаши хонаи хоби мо ай. Э бача, мара гӯш кун. Чира гӯш кунам бо? Изона мекаши. Хита левин каде ҷа? Охи я минут мара гӯш куне. Чира гӯш кунам бо? Айда шармандагита, а шармандагита гӯш кун. Як бо қилиқи дига ҳам дорӣ. Шумо як бор мара гӯш мекунед? Ина гӯш кардестам, гӯш кардестам, ҳа. Шумо медонед ма киям? Кӣ? Ма? Ҳамун келини хушкардаи очаи шумо. Чӣ?